Ассалому алайкум дӯстон, апоҳо, хоҳарову подписчикони гиромиқадр. Аввалан ба ҳамаи шумо сиҳативу саломатӣ ва баъдан бисёрам як рӯзгори хуберо таманно дорам. Навори имрӯзаи ман аз ҷое ки куртаҳои духта ба фурӯш гузошта шудааст, хостам як навореро пешкаши шумо намоям. Шумо бошед дӯстон, наворро тамошо карда, лайк ва дастгириро фаромӯш накунед. Агар касоне ки дар канали ман обуна нашида бошад, марҳамат обуна шавад ва агар касоне ки дар канали ман обуна шида бошад, ба ҳамаи онҳо изҳори сипос мекунам. Ва агар касоне ки аз чунин куртаҳои зебо хоҳиши харидорӣ карданро дошта бошанд, суроғаи мо бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, бозори нав, ҳафтум дарвоза, ё ин ки ба рақамҳои дар экрани ин навор буда ба тамос бароянд. Мо бошем ба зангҳои шумо озодона ҷавоб медиҳем. Марҳамат акнун наворро тамошо карда, лайкро фаромӯш накунед. Ана, это чанде? 100 сомон. 100 чанд? 100 сомон? Дора ягон ҷой мепурсаги аха? Нами ламиражое ки шумо дидесе ҳам дар навор, ҳам ямино навинкан. Инҷа тайёрошан, дизайнерӣ шидагиан ябинед. Инҷа дизайнерӣ шида, духтаги тайёрош 160 сомон амин. Инҷа размер доранд, размери 42 то 54 размер доранд намино. То размерҳои 54 доранд. Нархи як томани 160 сомон. Намино ҳамаш ламиражои навинкан. Бо барои поён шаби хеле вай кардагиай. Фигураша дига чиз кардагиай. Ҷо чанд? Би ҳар хел нусхаҳош даҷа дар фурӯш монда шидагиан. Ҳама ҳамино дизайнерӣ шидагиан. Нархи як либоси тайёри ана ҳамин 160 сомон аст. Духтаги тайёраш. Айҷа ба аднатониёш ҳам ҳастанд, аднатониёш ҳам ама хеле санчафорӣ кардагиан. Инора ҳам дар нарх 160 сомонанд. Инҷа бинед ҳама намуди рангош ҳастад. Инҷа ҳар хел рисункҳо ҳастанд, ҳама ҳамино навинкан, бори амсоланд. Сифатошон ҳам сифатҳои баланданд, духшон ҳам бисёр ҳам як духти хушрӯ доранд. Иноро 160 сомон нарх дори шидагиан. Инҷа бинед чанд та рангш ҳастад. Ба мо чӣ размере ки дар кора ёфт карда метавонем. Инҷа бо дигар рисункҳошон ҳастанд. Инорам сангошон ҷав садаги гаштагиа. Ҳамаш 3D задага сангошон. Духтаги тайёр шуда инҷода. Яъне кадомеше ки дар навор мебинед 160 сомон. Не тигриошам бинед ки чанд та рисункаш аст. Остиношам бо ҳамино тигри мондагиа. Ҳамин аднатониро остинош хати лавои доманаш тигри мондагиа. Нархи тайёри ана ҳамин 160 сомон. Ламиражое ки мебинед нархи тайёраш 160 сомон. Инҷа бо дигар рисункҳош ҳастанд. Ин ҳами киртаҳои дарозе, ки шумо дар навор мебинед, ин ҳамино барои модаронам, ҳама ҳамино замона ҳаст. Ҳамино барои модаронам. Нархи якти ана ҳамин 250 сум нархгузорӣ шудагия. Материалшам бисёрам як материали мулоима, ки хушрӯай, ғафсай, ҳозира хушай, замонавиай. Инҷа бинем, ки чанд та тугма дорад. Ино то биҷилаки пора меистанд. Размерошон ай размери 42 то размери 58 доранд. Нархи як таян ҳамин 250 сомонай. Инҷа бинем, ки чанд та рангш ҳастай. Инҷа қариб ки ҳамаи рангош ҳастай. Ва инош бо молодёжныян. Инош бо молодёжныян. Ино дар нарх ҳамаш як нархро ташкил мекунанд. Инҷа рангош қатӣ мондагианд. Ино дароз местанд, беҳад дароз местанд, ки ғафсидан ғафсанд бисёр. Материалшам нағзай, мулоима, хушрӯй. Нархи як таянами 250 сум нархгузорӣ шудагия. Ин нархи донаша, бо шумо метавонед муомила кунед. Рақамҳои телефон дар экрани навор мондагиай. Занг бизанед, агар дар кор шавад, ҷошам гав мезанед, ки дар куҷои бозор ҷойгир шудагиай. Осона метавонед биёед ай бозор, ай наздик бо худтон бибинед. Инҷа ман ай наздик нишон метавонам. Инҷа бинед, ки чанд та рангш ҳастай. Ино новинка ҳам, ин бор нав омода шудагиай. Барои модарон бисёр ҳам зебо меистанд, молодёж нишон доранд. Истеҳсолаш тоза истеҳсоли Туркия. Инаҷа этикеткашам ҳастай, инаҷа фирмашам ҳастай, инҷа фирмашам ҳастай. Ин размерош размер ба размер мондагиай, ҳамаш размер доранд. Инҷа инами чизе, ки шумо дар навор мебинед, воқеъ дар бозори Корвон, тарафи Тилобозор, ҳафтум дарвоза, бозори нав ҷойгир шудагиай. Қатори ростакӣ медироед, панҷум ряд, тарафи дасти рост мегардед. Дар охири навор бошад, ба ҳамаи шумо дӯстон тансиҳативу хонаободӣ ва ризқи фаровониро таманно дорам. Хайр, то наворҳои навбатӣ.